Дар хоби шабам ҳанӯз бехотир ман дар тани кӯдакӣ фурӯ рафта худро таги тути пухта мебинам. Дар ҷолаи туту тутборонаш як мушт ятими хуфта мебинам. Хоҳар ба бағал гирифта хоҳарро, додар ба бағал гирифта додарро. Вақте ки сапеда гови, вақте ки сапеда субҳ, вақте ки сапеда деги гардунро чун модари ман ба рег мешӯяд, вақте ки сапеда гови гардунро чун модари ман пагоҳӣ медӯшад, бо ширшири шир мешавам бедор, бо ширшири ширдӯшии модар. Ман аз тани кӯдакии ман ҳар бор чун мурғи пагоҳӣ мешавам бедор, чун хурӯс. Ман аз тани кӯдакии ман ҳар бор чун мурғи пагоҳӣ мешавам бедор, чун мурғи пагоҳӣ мекунам, чун мурғи пагоҳӣ сина мекӯбам, чун мурғи пагоҳӣ мекунам.